Mobasine solem leki oliam sinfise Характер ма нормегу мусеу Характер то ба гӯши ӯ мераса хуш дақиқ ӯ буда яхе вақт бо дагӯшои ма хуш лақӣ баҳоре мия шояд соле шава аю замон битони такрор монда бигӣ урӯ замон дигар чӣ мехоҳӣ чизе мехоҳӣ хостанги замоне мия баҳоре да кӯчам дониста бигӣ мавутида бояд битан ҷоизаи айби сола метони надони адресома метони натони кӯшиш карда ки ман ишқазам дар замин нагуфта бо ҳеҷ када пашама пар наметӣ паноҳ 6 сол гарантияш қати натов да ҳами атроф ба фоидаи мора ӯ дарахтора намон беов шаво бехов ва белов тамоми сабрм лабрез дар охир сабрез ки ман мешидам шамси табрез монанди шере ки беқадр мемона ва нест ҳамун гуле ки бум мекашидам ӯ да боғчам нест тамоми сабрм лабрез дар охир сабрез ки ман мешидам шамси табрез монанди шере ки беқадр мемона ва нест ҳамун гуле ки бум мекашидам ӯ да боғчам нест